ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо беҳтарин хабарҳоро омода кардем. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. боварӣ дорем ки ба шумо писанд меояд. ташкилоти OpenFC шаби гузашта дар саҳифаи расмии инстаграми худ эълон карданд ки муҳорибаи Фазлиддин Обидов ва Андре Агусто муҳорибаи унвонӣ хоҳад шуд. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни варзигари тоҷик Фазлиддин Обидов ва варзигари бразилӣ Андре Агусто рӯзи 14 ноябр дар турнири OpenFC 12 баргузор мегардад ва муҳорибаи унвонӣ барои камарбанди вазни сабуки OpenFC хоҳад шуд. мо ба Фазлиддин бурборӣ ва танҳо ғалаба орзумандем. як хабари беҳтарин аз он тарафи уқёнус. шаби гузашта варзигари бебохти тоҷик Хуршед Қаҳоров ки дар ташкилоти Беллатор баромад мекунад, аз бастани созишномаи худ бо яке аз менеҷерҳои машҳури ҷаҳон Али Абдулазиз хабар дод. Қаҳоров дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин аксро гузошта чунин навиштааст: боз як қадами дурусти дигар дар карьераи профессионалии ма бо яке аз беҳтарин менеҷерҳо дар ин бозӣ Али Абдулазиз созишнома бастем, навиштааст Қаҳоров. мо Хуршед Қаҳоров даста ва ҳамаи мухлисони ӯро, махсусан мухлисони тоҷики ӯро табрик мекунем. хотиррасон мекунем ки Хуршед Қаҳоров рекорди бебох 8-0 дорад ва ӯ охирон муҳорибаи худро дар ташкилоти Беллатор гузаронида бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд. дӯстон, ҳамаамон медонем ки Али Абдулазиз корҳои муштариёни худро хеле хуб пеш мебарад ва акнун боварӣ дорем ки корҳои Хуршедро хуб пеш бурда дар Беллатор ба ӯ муҳорибаҳои калон медиҳад. ҳамчунин ногуфта намонад ки Али Абдулазиз боз бо Лоиқ Раҷабов низ ҳамкорӣ мекунад ва Хуршед Қаҳоров аллакай дуюм варзигари тоҷике ҳаст ки бо Али Абдулазиз ҳамкорӣ мекунад. мо ба онҳо бурдборӣ дар ин роҳи нав орзумандем. шаби гузашта яке аз варзишгарони ҷавон ва машҳури тоҷик Нурулло Алиев дар саҳифаи худ ана ҳамин аксро монда аз мухлисони худ пурсид: UFC, IMC ё ин ки Bellator куҷо? ва аломати савол гузошта навиштааст Алиев. ва дӯстон, фикр мекунем ки ҳамин гуна Нурулло Алиев мехоҳад фикри ақидаҳои мухлисони худро фаҳмад ки дар кадоми ин ташкилотҳо карьераи худро идома диҳад. хотиррасон мекунем ки Нурулло Алиев айни замон агенти озод аст, яъне ҷанговари озод аст ва бо ягон ташкилот шартнома надорад. барои ҳамин номаълум ки ӯ дар куҷо муҳорибаи навбатии худро мегузаронад. дӯстон, худи шумо Нурулло Алиевро дар куҷо дидан мехостед? метавонед фикротонро нависед, дар канал обуна шавед то бо зуд хонободу сарбаланд бошед. дӯстон, мехоҳем ба шумо ширкати шифофарморо тавсия диҳем ки тӯли чанд сол мешавад ба муштариёни худ доруҳои гиёҳӣ ва оригинал пешкаш мекунанд. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, ришу мӯйсарбарорӣ, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, барои доғи рӯ ва пӯсти бадан ва боз бисёр доруҳои дигар. ширкати шифофармо доруҳои шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон бурда мерасонанд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва агар скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед.